Салом алейкум бардором, каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошем бардором ва садқа насиб бошам мошин бозор даем. Бардаро ашмо тирона хоиш мекунам лайкора бизанен чанқа лайкотон зиёд мешам қастаратса мекунем ки мошинои нархои дастас партоем. Ҳамин дастгирии шумо пешравии мо бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали анама бозии бурднок рафтесай миқдори чиптҳо гарини камай шанси бурд зиёда бардаро медонем ҳама касая дастгирӣ мекунем. Рақамои навор ҳастай 556 320 салом нес чек да парто автоматии широкчи чиста барои дастгирии дударакта. Ба ҳамин хотир бидурам ва касая дастгирӣ кунем барои ҳамин як дударактон тестарак бозира ҷамъбаст кунем насиб боша навигариё бисёра анаку бо ай пешай бардорам ва касая дастгирӣ мекунем. Марамат бардаро боз як опел бечкачаи навбатӣ нархи дастрас кадом велосипед кад ош шава. Боварӣ дорем ки бардаро насиб боша дар мобайни ё 800 ё 1200 просмотри мошина мебардоранд. Ба кадом хотир нарх арзанда ҳам ай 40000 поён бардаро видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунед лайкора бизанем бардаро солна ҳуҷҷат дутил дора ака. Ҳамаш як сола дай бардаро марамат хай фарош хираш лага палёвкача мекунем бардаро сами главни беруниш краска талаб нестай. Марамат як гелдешан дискачои заводскои қати марамат олати тараф як олати багаж мебинем. Марамат атсекои хафош марамат олати тараф стойкои ланҷронош кӯяби кузушад немне ки нозада нархи гарени зур омади бардошти шербача. Дарои қафо ручной обшивко нормальный зур потолок тоза. Марамат олати обшивкои пеш руль шлиф коробка механик наду дар пеш электропакет. Бё капочои кака. Абё мотор 1.16 олати фартуки пеш нозада бардаро чашко кафидаги варид нест ха кеора чашко шона мекафон зурон. Нарх боша бардаро 39000 сомон боз конкретно муомила мешавад кадом велосипед кад о шабе рақамо табугу 559 36 49 марама рақамо зери навода зан зан алоқа дабрен рақамо да WhatsApp дори ака алоқа дабрен дар тамос бурен лайква дастгиё бардаро обязательно фаромӯш насозен. Марамат бардаро ҷон боз як опел анадути навбати нархи дастас велосипед каден шербачон нархои дастас чиста дутиё бисёр арзон галдестай хулас ҳолош 99 ака 99 ҳуҷҷат дутил дора ака ҳуҷҷати солона ҳамаш нав кардагиам бардаро марамат нархи дастас 40000 поён видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунем бардаро биония марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем. Марамат атсекои қафо запаскош ҷошта марамат як ҳолати тараф мебинем як ҳолати салонша марамат ҳолати обшивко хай ясим нимсим расход дора бардаро неки нархи дастас арзанда менай пеш савдо кунем гирем баре коробка боша механик бё капочои ко марамат як ҳолати мотор мебинем бардаро абё мотор 1.16 ҳолати фартуки пеш нозада стойкои ланҷроно ҷошда чашковар нест мотор 1.16 нарх боша бардаро 38000 сомон боз муомила мешавад рақамо табугу 82 40 28 марама рақамо зери навода зан зан алоқа дабрем. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошино ва каса созен хубе ма ҳазор раҳматон мегум барои дастгирии беҳтаринтон. Ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медорем я дастгирии биқагӣ мекунем насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пар ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. Биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама дастас 45 сомон 10 та бигирен якта аз ҳисоби канали мо ҳам тӯҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳиҷоизои мара бурд кунад дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надорад кадом шоҳиҷоизаи мара бурд кард миёяд айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳиҷоизаи дигар. Бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта мақсад пулша битен бардаро пулои мошино ҳамаш дар тори капотон бардаро миёен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошиноро шумо намефурӯшем бардаро мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бардаро дар бораи мошино як маълумотон метавонам бо диққат гӯш кунед. Нархи чипта 45 сом рақамои WhatsApp зери навордам ҳаста пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320 ана пеш бе шогирд мошина бинамара чо мекунам мошинча бу то аглавни хула сечкачай пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро дискачои 210 кузов ай классо мешавад бардаро хитон медонед 210 кузов бардаро лабаҳои антиблик коробкаш
объем мотор ди автомат бардаро фулай обогревсидани охлаждани ҳама чӣ дора бардаро биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной датум метавон бардар биё рафтем диюм шоҷоизамона нишон метавем ини сиданчаи тай навес ворияи бардаро хулас чашко кафидагӣ вариди хеле нест мотор коробка хадои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардагӣ тайёран ин мошино бардаро фақат мошина дар номтон карда ҳисоби хумо метавем бардаро шумо газ метен мегарден ки ба 45 соати присавит кардной сеюм шоҷоизаи мо чӣ мешава бардаро ваз 2107 соли 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошинора ма дая чанея ча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан и барои шумо барои дастгирии беҳтарин тона дискои размери 16 хитон медонем ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро ваз 2107 2011 32000 обши пробег родной краска родной детал солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр ай бардаро ба 45 сомат шумо присад кунед соҳиби нехели шоҷоизои биқагӣ мешед болои 120 конвертои пулиай хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид шанси бурд зиёд мешавад бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин состави ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ona и 3999 дона ҳиче уже камш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дадреку капсула гум меша и гарени кама шанси бурд зиёд дорем фурсата бардаро айдаст натен ки хели фурсат фақат дар канали мо шумо ба дастгирии беҳтаринтон ҳазор амал умегум барои дастгирии беҳтаринтон рафтем ва каса даст тамошо мекунем баъд ай навори мошинбозо меша лайкора мезанем кадоме да чӣ намуди мошин махқула обязательно дар комментария бинависед насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомера бизана шоҷоизара мебарам ранги навоша чӣ хеле ки хона ба хона тақсим мекардем иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро марҳамат бардарои ҷон боз як карола каравани навбатӣ соли 2006 сол нархи дастрас кадом юспед кард ош шава ин нархе ки мо гуфтестем бардаро чиста барои подписчикои канали топ мошина нархи дастрас зиро медонем ки 75-80 ҳазор нарх шуна 4 диска балонам заводскои яглая ахила бардаро тана шак краска талаб не ҳуҷҷат солона дора як соли ровна 10 моҳ ҳуҷҷат дошта утилизатсия дошта тайёрай мошин марҳамат ҳолати қафош мошинча яка бернаш тайёр аз як ҳолати дирнша мебинем бардаро дар рӯи қафои электропакет марҳамат ҳолати салон лата салон потолок штоза 4 электро блокировкадар яктарафа мотори сборкаи Европа бардаро климат контрол кондиционердор биё капот акшо ака насим биё капот ямира уйко биё аку марда калонсола ғам натем марҳамат як ҳолати мотор шамне объем мотор 1.8 ҳана дуал бардаро стили дуал бор ввт марҳамат ҳолати фартуки пешно зада марҳамат ҳолати чашкош стили ҳана ввт биё акаҷон бахшия тараф бесака хушака нарш боша 65000 сомон боз муомила меша рақамо табугу ака раис рақамо табугу 903 00 7501 марҳамат рақамо зери навордай занг зане алоқа дар рӯи 65000 сомон боз муомила меша мошин гарен тозаи тайёра лайкора шумо фақат бизанед дастгириро фаромӯш накунед марҳамат бардаро боз як Toyota Camry D навбатӣ SK тоза нархи гарени арзон 900 ҳазора мошин неси бардаро арзон кадом юспед кард ош шавашайна хеле нархи даста дискачои Camry 6 полни SK тоза мошин просто соли 2000 чанд будака 2007 буди кити 2011 шидаги бардар не ки нархшам ито арзонай нархи дастас кадом юспед кард оша фақат бардаро шумо лайкора бизанед дар номтон садқа лайкои шумо мезанем ода ягон чи фоида нест просто ҳам лайко чанд қазиё чидам наворои мо бо пан мешава бо дига бардар танировка ҳуҷҷато чанд қай як сола танировка дошта як сола ҳуҷҷат бача чид мефора 4 диска балонои Camry 6 дискои Camry 6 задаги тана шак краска талаб нест марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф ошак шава кадоми харидорӣ мекуна бардор дар рӯи қафои электропакет салон лата салон потолок штоза ха як сола танировка ҳуҷҷат дора гуфтем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул мошин америкаи тозаи коробкаш боша автомат монитори Android бардаро
بیا اکا کپا چوی که مرامز یک ولایت موتور شما می‌بینیم باردارو нархи дастрас абиё мотор 2-4 бардаро марамат ҳолати фартукипеш пешам нозада чашкош кафидагӣ варид нест нарх боша бардаро 82 000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугу ака 900 61 67 01 марама рақамо зер намодай занг зани алоқа дабрӯи марамат бардаро ҷон боз як мошинчаи навбатӣ бачаҳо хоҳиш кардан Toyota Camry 4 гибрид бардаро сборкаи японка бардаро гарени тоза нархи дастрасай кадом юспед кад ошава бардаро нархи ҳам дастрасай мошинча якан ҳам тайёр таъмировка уҷа дора хулас мошинчаш тайёрай соз боша бардаро 2013 сафеди трёхкомпонентай чи о сафеди трёхкомпонент марамат ҳолати қафош наки нархи дастрасай бардаро харидоро боша алоқа дабрӯи марамаз як ҳолати салонша мебинем бардаро дар қафо мебел салон электропакет салоншам хушбак бардаро потолокш тоза люкам доштай бардаро 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат режим важдени монитор калон климат контрол бардаро бё капоча кушака уя эҷа биё бардаре марамат абиё мотор 2.5 гибрид бардаро масъала гибридҳо чӣ хел ака ҳамаш 100% даф ҳолати фартуки пеш нозада японко чон тоза меям ба ҳамин хотир харид чон зура нарх боша бардаро 139 000 сомон боз муомила мешавад кадом юспед кад оша варианти алиш аст ё пули нақд вариантҳои алиш аха яка мега мебинем вариантҳоро биё рақамо табугу ака раис рақамо табугу 550 05 2305 марама рақамо зер намодай занг зане ватсап дорай рақамо ака ватсап дошта вариантҳо боша агар вариантҳои алиш вариантҳоро бигӯен алоқа дабрӯи